Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои и бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. аллакай имрӯз дар Олмон турнири Elite MMA Championship баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров бо рекорди 16.5 муҳориба бо варзигари пуртаҷрибаи бразилӣ Фабиано Жакарезиньо бо рекорди 31.14 мегзаронад ва муҳорибаи онҳо барои камарбанди вазни ним сабуки ин ташкилот хоҳад шуд. турнир имшаб аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро танҳо дар саҳифаи AMC TV тамошо карда мешавад ва бояд гуфт ки тамошо кардани муҳорибаҳо дар он ҷо бепул нест. аз ҳамин сабаб дӯстон, мутаассифона мо гуфта наметонем ки дар куҷо ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. аммо мо ба ғалабаи Беҳрӯз Зуҳуров боварӣ дорем ва ба ӯ ғалабаи дурахшон ва асос беосеб орзумандем. ҷангвари бебоғ ва ҷавони UFC Нурулло Алиев баъди ғалабаи дурахшони худ дар турнири Dana White Contender Series дар хориҷи кишвар хеле машҳур шуда истодааст. бисёри сомонаҳои амрикоӣ ва аврупоӣ ӯро бо чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов монанд карда гуфта истоданд ки ӯ на танҳо аз рӯи симо ба Ҳабиб монанд аст, балки стили ҷангии ӯ низ ба монанди Ҳабиб аст ва онҳо ба мухлисони муҳорибаҳои омехта тавсия дода истоданд ки ба Нурулло таваҷҷӯҳ карда карьераи ӯро назорат кунанд, чунки ӯ метавонад ки дар ояндаи наздик чемпиони UFC шавад. аз ҳамин сабаб дӯстон, шумораи подписчикони Нурулло Алиев дар Инстаграм зиёдтар ва зиёдтар шуда истодааст. бисёриҳо ҳатто гуфта истоданд ки Dana White Ҳабиб Нурмагомедовро ба қафас баргардонда натавонист, барои ҳамин дугонӣ ки ӯро сохта ба UFC овард. дӯстон, дар ҳақиқат Нурулло ва Ҳабиб ҳам аз рӯи симо ва ҳам аз рӯи стили ҷангӣ монанданд. худи Нурулло Алиев бошад дар Твиттер ба мухлисони худ муроҷиат карда навишт ки ба ҳама ташаккур барои дастгирӣ, таърих идома дорад. ва боз ӯ дар саҳифаи Инстаграми худ ана ҳамин наворро гузошт ки дар он мухлисони тоҷик Нурулло гуфта истоданд ва ба Dana White муроҷиат карда чунин навишт: Dana White, ту чӣ фикр дорӣ? дӯстон, ростӣ айни замон дар гирду атрофи Нурулло Алиев хайпи хеле калон аст ва ҳамаи мо шумо медонем ки чӣ қадар ҷангвар хайпӣ боша, ҳамон қадар UFC ӯро пеш бурдан мегиранд ва кӯшиш мекунанд ки ӯро дуруст пеш баранд ва баъд ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, ба монанди Ҳамзат Чимаев, ба монанди Шон Омели, ба монанди Майкл Чендлер ва дигарон. барои ҳамин дӯстон, Нуруллоро ояндаи дурахшон интизор аст, аммо шумо боша акнун муҳорибаи ӯро дар октагони UFC интизор мешавем. шаби гузашта боз як ситораи дигари UFC Ҳамзат Чимаев дар саҳифаҳои иҷтимоии худ хабар дод ки дар вазни миёна баромад карданро идома медиҳад ва муҳорибаи навбатии худро албатта ки дар вазни миёна мегзаронад. баъди ин суханҳои Чимаев, журналисти машҳур Ариел Хелвани ба ин суханҳои Чимаев таваҷҷӯҳ карда чунин навишт: агар ки Ҳамзат дар ҳақиқат ба вазни миёна баромадан хоҳад, пас бояд ки муҳорибаи ӯро зидди Пауло Коста ташкил кунанд. и аз ҳама муҳорибаи боақлона аст, навиштааст Хелвани. а Пауло Коста боша ин суханҳои Хелваниро дастгирӣ карда розигии худро бо тариқи смайлик дод. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳамаи кор чунин шуда истодааст ки ин муҳориба метавонад ки баргузор гардад. Ҳамзат Чимаев зидди Пауло Коста, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки муҳориба зидди Дастин Порье ӯро каме метарсонад. ин шахс манаҳи сахт дорад, ӯ чапдаст аст, зарбаҳои вазнин дорад, дар пойҳо хуб ҳаракат мекунад ва худро хуб ҳимоя мекунад. ман бо шахсони афзали онҳо буда тамрин кардам ва ҳамаи онҳо ин чизҳоро мегӯянд
ӯ дар UFC 28 муҳориба дора ва мухлисони хеле зиёд дора ва худи ман низ мухлиси ӯ буда ҳамаи муҳорибаҳояшро тамошо мекунам. фикр мекунам ки муҳорибаи мо муҳорибаи махсус мешава. бигзор ки беҳтарини мо ғолиб шава. ман дурӯғгӯ мешам агар гӯям ки ин муҳориба маро наметарсона. ин муҳориба маро метарсона ва маро хавотир мекунад. ҳар дафъае ки мо ба октагон мебароем, ин имконияти тарсоварӣ аст ва маҳз ана ҳамин чиз маро маҷбур мекунад ки ҳар субҳ аз хоб бархеста тамрин кунам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Майкл Чендлер ва Дастин Порье рӯзи 13 ноябр дар турнири UFC 281 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикр ақидотонро нависед, дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.